Пули сирот чӣ чиз аст, бародари азиз? Як роҳе ҳаст ки бениҳоят борик. Дар як ривоят ҷаноб паёмбар аз мӯи сар бориктар, аз дами теғ тезтар дар болои дӯзах кашида шудааст. Ҳар инсоне ки ҷаннат мехоҳад ва дохили ҷаннат мехоҳад шавад, бояд ҳатман аз рӯи пули сирот гузарад, чунки роҳи ҷаннат аст. Пули сирот як куприке ҳаст, як пуле ҳаст ки аз болои ӯ инсон мегузарад ва дар ҷаннат дохил мешавад. Ин пули сирот чӣ қадар аст масофааш? Пайғамбари бузургвор гуфтанд ки 1000 сол инсон боло мебарояд дар он роҳи борик, 1000 сол боло мебароӣ, 1000 соли дигар рост меравӣ, баъд аз он 1000 соли дигар поён мехамбӣ. 3000 сола роҳе ки аз мӯи сар бориктар аст, аз дами теғ тезтар аст. Бародари азизи бузургвор, кадом ин ҷамъият ҷуръат мекунад даст бардора бигӯяд ман гузашташ метавонам?